چی همون торговый центр ба ҳама савдогарон Роза Павловна, дар ҳама корҳои сабуке ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар мамлакати ман фақат занҳо вобастанд. Мардҳо бошанд ҳама дар саҳро, кишту кори баҳорӣ, корҳои вазнин, иморатсозӣ. Агар аҳамият дода бошед, дар кӯчаҳо ҳам рӯзона мардҳо бисёр намегарданд. мардакон нестанд кӯчадан. Агар хоҳед ба кӯчаҳои хуб медороем. Аллакай сабза ҳам дамидагӣ, гулҳо шукуфтанд, мехоҳед? Марамад, Роза Павловна. Душанбе аз 4 тараф аз шарқу ҷанубу ғарбу шимол дарвозаҳои калон дорад. Ин даромад барои шаҳр. Ин аз қадим мардуми орёни нажод шаҳрро рамзид ба дарвоза месохтанд. меҳмононро ба воситаи дарвоза пешвоз мегирифтанд, сейр мекарданд. Душанбе ҳам аз 4 тараф дарвоза дорад. Роза Павловна, Набиев, ика мардум бисёра, унҷа чӣ гапа? Роза Павловна, ин мардум ҳама ҷамъ шудаву иди Наврӯза пешвоз гирифтесед. Иди Наврӯз. Хай шумо таърихи иди Наврӯза медонед. Шумо нағз медонед, медонам. Ана иди Наврӯз, дар рӯзи иди Наврӯз гӯштингирӣ, бузкашӣ, бозиҳои миллӣ мегзаронанд. барои мардуми мусулмон ҳами иди Наврӯз соли нав аст. Тамом, мехоҳед як наздашон равед? Хоб, мерем. Рафтем. Боя наздик хуб шинос мешуд. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадам. Сайҷон. Роза Павловна. Саид. Раиси маҳалла. Это у нас праздник Навруз, отмечаем Навруз. Хуб мефаҳмам, бепарво тоҷикӣ гап зада. Марҳамат. Сайҷон. Роза Павловна рӯзноманигор аз шаҳри Москва. Қабул, мана марҳамат. Мо шуморо хеле эътибор мекунем. бузкаширо тамошо кардем. Роза Павловна, бузкаши асбоқати. Албат, ин бузкаши ҳам ҳамон бозиҳои қадимаи тоҷикон. Бозиҳои қадимтарин. Сози гӯштингирӣ. Гӯштингирӣ ҳам бозиҳои қадима, бачаҳо. Гирифтан гире, ягон чӣ гирифтан гире бачаҳо. Розаҷон, гирифтан гире, ягон чӣ ош гире. Розаҷон чой бигире? Раҳмат. Чой намешаш? Не, раҳмат. Намеши? Паҳлавон Паҳлавон чой бигириш. Ина чапоти қати бигирен. Гӯштбирён онони гарми чапоти ин роҳати ҷон аст. И блинчикай? Не, блинчик не, нони чапоти. Абдулҷон, як чой резем. Апай Роза, чой сиёҳ. Маҷбур накунед. Маҷбур накунед. Апай Роза, инҷа ҳозир буз шуд ку? Бо хайри буз инҷа гӯштингирӣ ҳам ҳаст ба ин мода. Мана ин каса паҳлавон, мана ин бачаҳои иштагамаш паҳлавон, ҳамин диёри худамо. Ана ин кас Сулаймон паҳлавони сиёҳ, ҳамин кас. Паҳлавони Сулаймон сиёҳ. Не понимаю, что такое сиё? Чорни Сулайма. Апай Роза, марҳамат. Раҳмат. Я бин Абдулҷон, нарамам, то бусам шунаям. Мебахшед, Розаҷон, ба як озеда хабар гирем, ҳа? Мебахшед. Ҷон, ҳофизо ҳастан, Апай Розаҷон, мегум нарамам, да? Апай Розаҷон, як бор дига хуш омадед. Ана, ҳамон бачае ки ҳамҷа шишта буд ку?
عبدالله جان تشکیلاتی همین نوروزی هستن لیکن بخشیشو اما عبدالله جان یک سه چهار مرتبه چای درست کردن شما نگرفته و یا خفه شدن شما ممکن نه شما ندیدید چیکار کرده ای همه؟ نه چیکار کرده؟ با 3 مرتبه پیوله رو آب گردون کرد، обратно чайник برехт.